ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав роӣ кардем, ки мо қабул кардем ва пешкашро мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат метавонед ки шумо сурат маълумота дар рақамҳои WhatsApp экранмода рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навод чӣ мошин рӯй кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба мошинои фурӯши имрӯза. Хоб дӯстони азиз, ҳастай Opel Caravan бо нархи арзон срочно, Toyota Avensis ҳастай ки бо нархи арзон срочно, Nissan Almera ҳастай ки дар такси кор мекунад, тайёр ҳастай срочно фурӯшӣ. ҳастай дутаи дига BMW 3 серияси фурӯшӣ бо нархҳои арзон. ҳастай дӯстони азиз мошинои Toyota Camry, ҳастай дутаига Daewoo Nexi бо нархи арзон. ҳастай ваз 2106, Daewoo Matiz, Toyota Rumion, Lada Priora, Hyundai Sonata, Toyota Prius Hybrid ва дигар мошиное ки аз территорияи Москва ва территорияи Тоҷикистон нархҳои арзон кардем. ва курси бошад 127 сомон. Дӯстони азиз, мо бошад навор расад мекунем баромад рафтем. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва ба Тоҷикистон бо равон кунанд ва намедонанд ба ки муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метиҳем компания Акаи Нозимрӯ, яъне ки грузоперевозкаи Акаи Нозимрӯ. чанд сола таҷрибаи корӣ доранд ки борои шуморо аз территорияи Москва гирифта ба самти Тоҷикистон, мақсад Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, шаҳри Бохта, дӯстони тарафҳои Файзобод, Калхозобод, Панҷ, Ҳамадонӣ, Восе, Обши оварда мерасонанд. метавонед ки бо маълумотои пурраша гиред. агар борои шумо 800 кило боло боша, худашон омада аяму ҷои зистон бори шуморо мегиранд. таҷрибаи чандсолаи корӣ дорад ва компанияи боваринро. дӯстони азиз, ҳар чори рақамошро кор мекунад, ҳар чоришда WhatsApp дорад. грузоперевоз кунед, кадоме ки дар кор ҳастед, маромад ба шумо тавсия метиҳем, метавонед ки муроҷиат кунед. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочнаи Nissan Almera ҳастае ки соли бароишаш 2017 сол. суифориш газ, бензин, мотор 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошини бардорон беҳтаринай. ин мошина ҳамаи запчаст дӯстони азиз ҳастае. яъне ки зубуркаи Россия, дӯстони азиз, Nissan Almera 2017 сол, мошин беҳтарин ҳолат дорад. хоб дӯстони азиз, мошин мегӯяд дар 10 литр газ мегӯяд, хоб 95-100 та мегӯяд мегардад. соҳибуш мегӯяд ҳамин хел мошин мегӯяд камрасо. дӯстони азиз, ҳамаи запчасташ ҳастай. ягон проблема и зубуркаи российска, дӯстони азиз, зубуркаи российски Nissan совместни российкати хоби зубуркаи Рено Пено хел чо мешаванд. хоб мошин мегӯяд дар ширкати 33 мегӯяд дар шаҳри Бухтар кор мекунад, хоин далши кор мекунед, хоин мебуронинша. ҳамаи документош, ҳуҷҷатош дӯстони азиз қоидави ҳастай. кондитсионер, электропакет, мошинча, баллонша, ҳолати кории мошин беҳтарин ҳолат. нархи мошинро мегӯяд 60 та мегӯяд, бо муомила мегӯяд мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. ин дар ширкати 33 кор мекунад, хоин далши кор мекунед, на хоин яъне ки мебуронша. нархи 60 та бо муомила дорад. якумаш рақамҳои дастии 26 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои 26 инаша WhatsApp дорад. рақамҳошро дигар дӯстони азиз, фақат ахирошон яхилай. як рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp. касе ки мехарад бо муомилаи хуб дорад, маълумот кунед ки маълумоти пурраша худтон гиред. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, BMW 3 серияси ҳастае ки мошин мақсад ки вагони аз хуҷанд овардагӣ ҳастанд, як даст каштагаи мошини аз хуҷанд овардагӣ ҳаст. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҳастае, беҳтарин ҳолатае. соли бароишаш 2000 сол ҳастае ки суифориш газ, бензине, мотор дӯстони азиз 1.8 гази Евро 4 дорад. коробкаш автомат, мошинча идеални сансиян дӯстони азиз. мошин кожни кожни салон ҳастае. хоб потолокош полни худ мақсад ки зӯрош ҳастае дӯстони азиз. мотор, коробка ҳамаш ҳолати беҳтарин дае. мошин дӯстони азиз утилизатсия кардагӣ ҳастае, ай учёт бурдагӣ ҳастае. тайёра фақат мегирӣ, номер ҳай мекунӣ. обши мошин тайёра, дисковый фасло, балон ҳолати корӣ, утут-путул ҳамаш қоидаи мотор мисли соат ва коробкашам созае. нархи мошина мегӯяд 45 000 мегӯем, бо камтар мегӯяд муомила мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 61 микрорайон дӯстони азиз. нархи мошини 45 та бо камтар муомила мешавад. BMW 3 серияс мошина мегӯяд айхуҷан гирифтагӣ мегӯяд, якдаст гирифтагӣ. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе. хоб ин ҳами рақамҳои мегафоншона, ин рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. шахсоне ки мехарем маромад занг занем. ва дӯстони азиз, нагуфтанам ки шахсоне ки ҳамхари мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот хоҳед ки реклама кард дар фурӯш монда,
марҳамат номерои мо барои реклама кардан дар рақамҳои болобуда 25 WhatsApp, Imo, Telegram дорад. касе ки ягон чизи фурӯш дорад роё кунад, мо фурӯшда рекламада мегузорем. мегзарем ба сеюми мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, Toyota Avensis. соли бори 2006 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холияи мотори 8 литраи коробка автоматаи ҳолати мошини баъдурон беҳтарин мошини беҳтарин ҳолат Toyota Avensis. дӯстон аз мошин мегӯяд ҳуҷҷат 1 сола кардагӣ, утилизатсия кардагӣ, кондитсионерш мегӯяд кор мекунад, мотор соз, ходовой соз, ягон расход мега надорад. Toyota Avensis азиз дар кузови караваншай светои металлтони нек серебристи ҳуҷҷат утуламаш кардагӣ 1 сола. обчихӯлаи фасло задагӣ, кондитсионерш ях. нархи мошина мега 75 000 мекунем, бо муомила мегӯяд мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Тузда. 75 та бирин мошина бинед мегӯяд махфуз шид, арзон мекунем. хоб дӯстон аз ин ҳами рақамҳои тисели соҳибшон ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp доранд. шахсоне ки мехарем марама занг занем, маълумотои пурраша гирем. мониторчаву, кондитсионер, электропакету ҳамаи намуд комфорта доштаи. як бор дигар ки ҷоша ки нафаҳмиде шумо занг занен, ба шумо ҳам мефаҳмонанд, ҳам наша арзон мекунад. то қасу михола дӯстони азиз алиш вариантша нагуфта срочно марамат занг занем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастаи Toyota Romeo светои сафед. соли бори 2008 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине мотори 8 литраи коробка автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд нахадоай ҳуҷҷатош мега буд шудагиай мошин, кондитсионери, электропакет ҳамаи намуд комфорта дорад. коробка автомат. хоб дигар маълумотша бо худтон ҳамаша аниқ када мегирем. нархи мошина мега 72 000 мегӯяд, бо камтар мегӯяд муомила мекунем ва мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Навда. 72 000 камтар бо муомилаи хуб дӯстони азиз дорад, яъне ки пули ҳуҷҷатша исоша бо мегзарад. рақамҳои поёмдаст, рақамҳои соҳибшон, мегафон ва рақамҳои WhatsAppшон шахсоне ки дар кор ҳастанд маромат занг занед, маълумотша гиред. срочно фурӯшӣ. дӯстон аз одамое ки дар навори мо мошини маъқуле ки наёфта бошем, нарх навош туғри накард ки мақсад состояниешо ки адресош кадомто ки опши наёфтед мошини маъқуле дар комментария мо нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор ҳастад. мо дар видеои оянда мошинои гуфта ки шуморо пешкаш мекунем. шумо дастгиртона фаромоша ки лайк азед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, Daewoo Matiz светои сафед. соли бори 2006 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензине моторош 1 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. мошин мега назуд на без ҳолати миёна мега қарор дорад дӯстони азиз. хоб дӯстони азиз мошин мегӯяд ҳуҷҷат ва утилизатсия мегӯяд дорад. намедонам чанд қай, не ки ҳардуш мега дорад дӯстони азиз. мошинча хеле саҳи. нархи мошин 17 000 сомон аст, бо ягон сум муомила ва савдо мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 17 000 муомила савдош дар назди капоти мошин. оид ин мошин шумо ягон маълумот хӯн, ягон саволо иловагӣ боша барои аниқтар кардан дар рақамҳои поёмда занг занед. то қас суми холия мегӯяд, срочно мегӯяд, мақсад сума кула мегӯяд, мошина фурӯшта мудиям. ин рақамҳо дӯстони азиз WhatsApp-ам дорад. марамат шахсоне ки дар кор ҳастед, срочно марамат занг занед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, Daewoo Nexi. соли бори 1695 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине мотори 6 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор. дӯстони азиз танировка ва ҳуҷҷатош буд шудагӣ ҳастае, балонаш ҳолати кӯрия ҳастае, светои сафед, мошин хай созае. нархи мошина мега 12 000 мегӯяд, бо муомила мегӯяд мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 12 000 бо ягон чи савдо мешавад. дигар маълумотои мошин хела камае. кадомто ки мехаред дар рақамҳошон аст, промои тисел аст, занг занед, маълумоти пурраниша аз рақамҳошон гиред. касе ки мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дошта бошад, метавонед ки сурат маълумотша дар рақамҳои WhatsApp-и мо на 25 тарои ки мо реклама мекунем. навора то хош тамошо кунед. мошинои арзонам дар ахири навор хела бисёрае. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, Toyota Prius ҳастае ки срочно фурӯшӣ. соли бори 2009 сол ҳастае ки сӯзишвориш гибрид бензин мотори 8 литр коробка автомат мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд кам расход ва срочно фурӯшӣ нашуд. ҳуҷҷаташ ягон чи гуфтагӣ неста. нархи мошина мега 75 000 мегӯем, бо ягон чи мегӯяд муомила мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар пойтахт Душанбе. хай бо савдоша худтон мепурсем чанд қа арзон мешавад. рақамҳои дастишон мегафон
00 75 دوستان عزیز به اون مقصد که مؤمنه داد تا قسمی خله علیش نمیشود. بسیاری بعد گاو نمیذاریم شخصانی که میخریم مرامت زنگ زنیم. میگذاریم با هشتم ماشین فروشی نوبتی هسته خوندای سناتا. سال باری 2011 هم سال هسته اینکه سوژه فروش گاز بنزین آبی موتورش 2 لیتر کاروبکا اتومات ماشین میگه در ولایت خوب تکنیکی قرار داد. از ماشین میگه فولی فروشه. خب بالنوش میگه ناو کانسنر میگه کار میکنم. 4 ماه دیگه میگه تنیروفکا دارد نشد وجودش نگفتیان 4 ماه تنیروفکا دارد. خب ولایتش میگه خوب است سفید ماشینچه سوز. نرخ ماشین میگه 79000 میگیم با یگان سو معامله میگه میکنه ماشین حال قرار دارد در شهر بختردا. خوندای سنت 2011 هم سال فول 79000 با معامله داشته دیسکوی سرخواسان و دیگه چی لازمی. اگر ماشینچه از سعودو شدگی نباشه میتونه که شما سعودو کده گیرین تا قسمی خوله و خریداری انیق زنگ زنیم. میگذاریم با نهم ماشین فروشی نوبتی هسته لادا پریورا. سال باری 2013 هم سال هسته که سوژه فروش گاز بنزین موتور گشتی قبرغای ایزفیر میگه سویشم. خب коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега утилизатсия дорад. нашуд ҳуҷҷатша нагуфтиям туни азиз. хайрам хеле соёти сафед мошин мега созае. нархша 29900 сомон монда. хайрам 30000 ҳисоб мешавад. 29900 сомон мондиам. хоб бу хайрам 30000 ҳисоб мекунем бу мақсад ки муомила доштаем. мошин дар шаҳри душаҳри пойтахт туни азиз. ماشین که بود چی کار دارد چی راسخ داره باید نشه وقتون انی خدمت میگیره موتور جای گهشتی قبرغای ای زفیره میگه ماشین میگه سوزایم تا قسم میخولی شخصانی که میخریم میتونید که مرامت زنگ زنید. میگذاریم بعد دهم ماشین فروشی نوبتی هست دوستان باید تگه هست BMW سریز تون عزیز سویتوی سفید. خب سال باری 2019 هست که سوژه فروش بنزین خلیای موتور گهشتی لیتر کاروبکا مکانیکای ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то 27 феврали 2026 мегӯяд соҳиб шуд. мошин мегӯяд документҳош ҳамаш ҳастанд. ҳай дигарша бодсонат хитоб мегирад фақат ки хадавои кор дора мегӯяд. мошин соза ине ки хадавоиш кор дорад хадавой мекунӣ. ҳай дигар чизҳои лозимӣ бо меписенамаша. нархи мошин 37000 сомон аст. боз муомила дорад. мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи хуросона. 37 бо савдо ва муомилаи хуб дар назди капоти мошин. دوستان عزیز شخصانی که میخریم مرا زنگ زنید و ادامایی که ماشین فروشی دارین خانه زمین کوارتیر یگان تکنیکان کمپانی خواهیم که در فروش موندن رکلام کردم صورت معلومات در رقم‌های بالا 2020 واتساپ ایون تلگرام را روی کنید ما فروش رکلام میمونیم. میگذاریم با 11 ماشین فروشی هست دوستان واز 2106 سال باری 2019 هسته که سوژه فروش گاز بنزین موتورش 1.5 لیتر коробкаш механикаи мошин мегӯяд ҳамаҷош созае. мошин мегӯяд мерава ҳамаҷош мегӯяд соза нашуд документош буд шуда гардид азиз ки мошин мегӯяд соза нашуда арзандае. нархи мошина мегӯяд 5000 мегӯем бо муомила мегӯяд мекунем. мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи файзобод. 5000 сомонӣ аст савдо муомилаш дар назди капоти мошинае. оиди нолша шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволо иловагӣ боша барои аниқта кардан дар рақамҳои пурбуда мегафон аст марама занг маълумотша гирем. میگذاریم با 12 ماشین فروشی نوبتی هست دوستان. دایو نکسی باید دیگه سروشنا با نرخ ارزون. سال باری 2019 هست که سوژه فروش گاز بنزین موتور 6 لیتر коробкаш механикаи ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. ماشین میگه سوزه. دوستان از همه جاش میگه کار میکنه سنت همه جاش میگه 100% هست. نرخ ماشین 7000 سومون است با معامله داره. این ماشین این حال قرار دارد در شهر وحدت دوستان عزیز. هفته خیلی مقصدی کمتر ماشین کسب کار دارد. اودی ماشین شما اگر معلومات خواهید اگر سوال و ایلاگی باشه برای انیقته کردن در رقم‌های پایین دست مگافون زنگ زنید معلومات چه گیرید. 7000 سومون است با سواد و معامله داره مرامت زنگ زنید. میگذاریم با 13 ماشین فروشی اوپل استرا اف در کوزیفی کاروان سروشنا فروشی. خب اوپل کاروان سال باری 2019 هست که سوژه فروش هم گاز هم بنزین موتور 6 لیتر коробка مکانیکای ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. چون از ماشین میگه ҳуҷҷатҳош буд мошин хай кор дорад не ки нархш арзонае мошин кор дорад бояд агам хай караван дорад ваяш нархш ай болотара касатон азиз. хоб то қасу мехӯлия мега фақат харидори кан кардан беҳуда мега нороҳат накунед фақат харидор мошин расход дорад.
нархи мошина мега 11500 мегем, бо камтар арзон мегад мекунем. Мошинани ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ювунда. 11500 камтар муомила мешавад. ин аст рақами мегафони соҳибшо. шахсоне ки мехаред кам кардан харидоро маромат занг занед. ва ногуфта намонам, мо мошин реклама мекунем, хона, замин, квартира. касе ки ҳам харид чизои фурӯш дорад хоҳад ки дар канали мо реклама кардан дар рақамҳои болода 20 реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигҳабон ҳамаи